ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон, ҳамаи шумо хушомадед ба канали ман. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, имрӯз камтар берун баромадем. дӯстони азиз, духтаракҳо, бонувон, ҳамаи шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват менамоем. ҳар он нафаре ки мехоҳад аз хона нишаста маблағ ба даст орад, марҳамат, ҳамроҳии мо дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият карда метавонад. дӯстони азиз, занҳо, шумо метавонед аз хона нишаста кор ва фаъолияти худро пеш баред. чӣ тавре ки дар дигар рекламаҳои худ мегуфтам, инчунин дар инаш ҳам мегӯям ки 10-11 ҳазор нафар занҳои тоҷик муваффақ гаштанд кор карда дар ҳамин ширкати атомӣ. ҳоло бошад хонаву мошини дари худашонро харидагӣ ҳастанд. ҳамин тавр дӯстони азиз, биёед якҷоя кор ва фаъолият менамоем. аз маҳсулотҳои кореягӣ барои худамон низ дастрас мекунем. дӯстони азиз, ҳар он нафаре ки намехоҳад кор ва фаъолият кунад, метавонад аз ин ширкат барои худаш як чизро дастрас карда тавонад. занон, мардон, кӯдакон, наврасон, ҳар як нафар барои худаш як чиз дарёфт карда метавонад. дӯстони азиз, чӣ тавре ки ман гуфтагӣ будам, дар ин ширкат шумо метавонед ҳар гуна витаминҳо, шампунҳо, спрейҳо, инчунин маскаҳо, амалажовая шри барои маршинка, ҳар намуд кремҳои кореягиро барои худатон дастрас карда метавонед. инчунин он занҳое ки метавонанд кор ва фаъолият кунанд, танҳо регистратсия мекунанд, тамом дӯстон, ва дар 6 моҳ як бор харид мекунанд ва кори худашонро оғоз мекунанд. дӯстон, шумо метавонед аз ин ширкат боз дорувориҳо, витаминҳо барои худатон дастрас кунед. он заноне ки мехоҳанд хароб шаванд ё ин ки мехоҳанд фарбеҳ шаванд, вес гиранд, аз витаминҳои ширкати атомӣ метавонанд барои худашон дастрас кунанд. инчунин дӯстони азиз, ман мехоҳам гӯям ки заноне ки бемории гирифтори бемории онкологӣ ҳастанд ва инчунин бемории гирифтори пӯст ҳастанд, метавонанд ҳар гуна кремҳо, инчунин дорувориҳое ки барои беҳтар шудани саломатиашон кӯмак мекунанд, аз ин ширкат дастрас кунанд. дӯстони азиз, бонувон, биёед якҷоя дар ҳамин ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунем. камтар бошад ҳам зиндагии худамонро равшан мегардонем. ҳар ҳафта барои худамон пул меояд. ин як чизи беҳтарин аст. ҳар ҳафта дар ягон ҷо кор кунедам, ҳар ҳафта шумо наметавонед маблағ дастрас карда, аммо дар ширкати атомӣ шумо ҳар ҳафта соҳиби маблағ мешавед. биёед якҷоя кор ва фаъолият мекунем. дӯстон, ҳаво анами хел хунук буд. баъд хостем ки ҳамроҳии хонаводаамон дар берун дар ресторан абед кунем. рӯзамон беҳад нағз гузашт дӯстони азиз, ва баъдан баргаштем аз берун ба хона. дар роҳ боз харид кардам. дӯстони азиз, беҳад шириниро дӯст медорам. бо баъзан вақт мешавад анам хел қурут, чизҳои тез, шӯрро бо ҳам истеъмол мекунам. дӯстони азиз, ана ҳамин шириниҳо беҳад нағз аст. барои чойкати хӯрдан харид кардам. ана боз дар охири влогам як намуд салатчаи нежность барои бегонӣ омода кардагӣ будам. дӯстони азиз, онро ба шумо нишон медиҳам. ана дӯстони азиз, омади иди модарон ба ҳамаи шумоён, ба занон, духтарони меҳрубон, духтарони хушрӯ, бонувони хушрӯ, ҳамаи шумо ба ид муборак бошад. бигзор ҳамешаам хел дурахшида гардетон, бигзор ҳамеша зебо бошетон, бигзор ҳамеша сиҳат саломат дар пеши оилаи худатон, дар сари фарзандони худатон бошетон. дӯстон, раҳмати калон ки бо ман ҳастед, канали маро дастгирӣ мекунед. ҳамаи пешравиҳои ман бо дастгирии шумо аст. дӯстон, ман беҳад шод ҳастам, миннатдор ҳастам. худо низ аз шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, манам мард ҳам омад. акнун насиб бошад боз влогҳои ҷолибтар мешавад дар ин моҳҳои гарм. насиб худо хоҳад. ана ман гуфтанӣ будам ки чанд кас ҳамин комментариҳо ба менависанд ки дӯстон, ҳамин чизро пухта натавонистӣ, ин чиз нашуд ё ки вай. дӯстони азиз, ман пазандаи машҳур нестам.
кондитерский курс ба хондагӣ ҳам нестам. ҳамин худам ба ягон чиз маъқул шуд, ҳам хел мегирам, пухта мегирам дӯстон. биед ҳозир ман якум оиди ана ҳамин посудаи харидагиам ба шумо гап занам. яке дар анамин вебсайтҳо дидам, ба ман маъқул шуд ана ҳамин ва ширини мунак дӯстон, ва баъдан фармоиш додам. беҳад нағз дар болои ин ширинӣ ҳам монед мешавад, мағзу часп, писта ё ин ки шоколад ҳам гузоред мешавад. хел удобне будааст. майдаҳак нағзакак барои кухням заказ кардам дӯстон. мана боз дар раванди видео худатон дида истодаед. ана боз бармегардем ба ҳамун гапомон оиди пухту паз дӯстон. ман ягон пазандаи хел моҳир нестам. ҳамин худам чизе ки метавонам ҳавайро баҳри хонаи худам, оилаи худам мепазам дӯстони азиз. бе ҳаминам ҳама худо ба шукр розӣ аст, ҳама мехӯрад, бо мазза мегӯяд. ман бисёр вақт хоҳам заказ мекунам дӯстони азиз, мерам харида мегирам, мехӯрам. лекин бо худам ҳам хел шавқу ҳаваси пухтан дорам, ҳам хел мегирам, мепазам дӯстони азиз. ман ягон пухтупазчии хел вазбин моҳир нестам, лекин чизе ки аз ютуб мебинам, тамошо мекунам, ҳамон чизҳоро ҳаракат мекунам пазам. хай духтарони ёш ба мотиватсия мешавад, чунки ман зани хонашин нестам. як хел от занҳои хонашин дар хона шиштагӣ ҳам ба мисли ман пухта наметавонанд, хона баям шишта наметавонанд дӯстони азиз. ман худо ба шукр ҳам кор мекунам, ҳам кори хона мекунам, ҳам пул меёбам. худо ба ҳазор бор шукр мекунам ки қашам метавонам дӯстони азиз. ҳар зан ҳам ба фикри ман ҳамин қадар чиз карда наметавонад. барои ҳамин ман посух гардондам ба ҳамон одамоне ки мегӯянд ки пухта натавонистӣ. молодец, шумо ба гап нест, шумо беҳтаринаша пазиед. ман пухтагӣ чиза ман худам мехӯрам, шумо ба бурда наметиҳам ё ки ба фурӯш намебарорам. чизе ки ман мепазам, аз ман хонагиҳо розӣ ҳастанд. фикри дигар одамон муҳим нест. барои ҳамин мешавад ко ҳам хел одамоне ки комментария менависанд дӯстон, ман вая ягон бор дидагӣ нестам, намешиносамам, лекин ҳам хел менависанд ки как будто ман вая ягон кори ганда кардагӣ ҳастам вай ё ки вай чанд сол боза мешиносад манам, ҳам хел менависад да. хай ихали одамо ба ман ҷавоб дода намешинам дӯстон. ман ҳам хел аз комментариям блок мекунам ва дигар мана сайтамам дида наметавонад, даромадаям наметавонад. касе ки ҳам хел менависад ман мегирам заблокировать мекунам, тамом. ҷавоби чунин одамҳо сукут аст. ман намехоҳам ки чунин одамо влогҳои маро тамошо кунанд. влогҳои ман фақат мегӯям влоги тарбиявӣ аст, барои духтарон, занҳо метавонанд тамошо кунанд. он заноне ки худашон ягон чиз ба дар дунё вай нашудагӣ ҳастанд, чӣ мегӯянд, ягон чизро ба даст овардагӣ нестанд, дигаронро дида хасисӣ карда бахилӣ мекунанд. барои ҳамин дӯстони азиз, ҷавоб барои ҳамон одамон, ҷои шумо ҳамун тугмачаи заблокировать аст. тамом. дӯстон, ҷаба як салати нежнаси тайёр мекунам, дар описания мегузорем мо ҳатман. шумо ба ваяша рецепташа бинед. беҳад салати болаззат аст. ба шумо тамошои хуб.
من كلمتين من سلام ببقى حد تاني لما يميل قلبنا ويا يميل تفتح عيوني وعمري كله مش قليل كلام عينيك الغرام أحلى من الأغاني من كلمتين من سلام ببقى حد تاني لما يميل قلبنا ويا يميل تفتح عيوني وعمري كله مش قليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل من غرام وليل طار سنيني بينه وبيني يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال يا ليل يا ليل يا ليل من غرام وليل طار سنيني بينه وبيني يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال يا روحي روحي معاه وفي جماله ضيعي تضع في سحر الحياة حسنه مش طبيعي ده اللي القمر من عينيه ولا غار دي الابتسامة شمس طالعة بالنهار يا روحي روحي معاه وفي جماله ضيعي تضع في سحر الحياة حسنه مش طبيعي ده اللي القمر من عينيه ولا غار دي الابتسامة شمس طالعة بالنهار يا ليل يا ليل يا ليل من غرام وليل طار سنيني بينه وبيني يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال ليلي يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل من غرام وليل طار سنيني بينه وبيني يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال ана рӯзи дигар дӯстони азиз хариди камтар меваю намин сабзавотҳо кардем. Помидор, мандарин, банан, себ. Аз чихе ҳаво хунук дӯстон, барои ҳамин камтарак ҳар як одам ниёз ба гирифтани витамин дорад, камтар бошадам. Акнун ин меваҳои мо мумкин меваҳои зимистона, намедонам витаминаш чӣ қадар аст, лекин ба ҳар ҳол ҳар як шахс дар ин ҳавои сард ниёз барои гирифтани витаминҳо дорад. Камтар харида намҷа кардем. Баъд средства барои порошок барои стиральни
сирка гирифтам дӯстон. Ҳозир ваям нишон медиҳам. Ана ина ҳамаша ман ҷобаҷо кардаму баъдан мева шуда тайёр карда мондам барои бегонӣ. дӯстони азиз, баъд аз шустани либосҳо анамин кондитсионер барои либосҳо истифода мебарам. Комфорт беҳад нағз аст, бӯяш стойкӣ. Аз ҳамин тавсия медиҳам дӯстони азиз. Метавонед дастрас кунед бо дубайскиш, ин беҳтаринаш аст. аз порошок бошад тайд лимонӣ истифода мебарем. инам бӯяш беҳад нағз аст дӯстон. Якборам хел шуста мебароред либосоят, хона ҳамаш бӯи ҳамин порошок мешавад. Беҳад нағз аст. ва баъдан дӯстони азиз камтар ширинӣ харидам. Боз чойкати баъд аз хӯрок шишта мехӯрем. ана ҳамин буд як влоги имрӯзаи мо дӯстони азиз. раҳмати калон боз як бор барои дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастам. дар паноҳи худо бимонед то влогҳои дигар. хайр дӯстон.